оғози таърихи кинои тоҷик бо фаъолияти Комил Юрматов сахт алоқаманд аст. Юрматов нахустин кинорежиссёри миллист ки ҳанӯз дар шаҳри Сталинобод, ҳозира шаҳри Душанбе, дар солҳои пеш аз ҷанги бузурги ватанӣ роҳи эҷодии худро оғоз кард. дар он солҳо ду филми хубе офарид ки яке ҳуқуқи бошараф ва дигаре муҳоҷир буд. ин ду филм ки бо коргардонии Комил Юрматов таҳия шудааст, аз барҷастатарин филмҳои бадеии беовози тоҷик маҳсуб меёбанд. вале ба сомо расонидани филми сеюм барояш муяссар нашуд. зеро роҳи эҷодии Комил Юрматов дар замони пурхурушу пурихтилоф оғоз ёфта буд. дар ҷумҳурии ҷавон таҳкурсии социализмро устувор мекарданд ва синемо албатта аз задухурдҳои бузурги иҷтимоӣ дар канор намемонд. ҳамин тариқ қадам ба қадам роҳи автомобилгарди Сталинобод Хорух бунёд мешуд. шоҳроҳи Помирро филмбардор Шевченко сабт кардааст. Раз, два. В 6 часов утра на трассе длиной в 567 километров началась работа. По всем горным колхозам ездили глашатые, они кричали: «Эй, таджики, выходите строить дорогу, большую дорогу, из Сталинобада в горный Бадахшан!» ва инак воқеае рух дод ки барои ҳунари синамогарон ҳамчун инқилобе буд, яъне ба синемо садо омад. А вы все сохнете. соли 1938 дар Тоҷикистон нахустин филми ҳунарии босадо боғ офарида мешавад. ин филм дар бораи пирамарди боғбоне ҳикоя мекунад ки боғи бо азобу машаққат парвардааш дар пеши назараш хароб мекардад. коргардони филм Николай Достол ва филмбардор Иброҳим Барамиков буданд. Эй, Сафа! Чего сохнут эти деревья? Может быть, вы даете им мало воды? Мамед Али, мы даем этим деревьям воды больше, чем другим, но они почему-то сохнут. дар филм мусиқӣ ва сурудҳои оҳангсози Армани Табор Арам Хачатарян истифода шуда. муаллифи филмнома бошад Леонид Соловьёв буд. дар филми номбурда ҳунарпешагони тоҷик Зокирҷонов ва Ҷураев нақш офариданд. нақши асосиро бар ӯҳдаи актёри рус Чаргонин супурда буданд ки хеле хуб нақшофарӣ намудааст. Ерунда. Мы оба виноваты. Все уладится, как сказал бы мудрейший Юсуф. вале қабл аз он барои аниқ кардани бештари санадҳо ба соли 1935 бармегардем. коргардони барҷастаи шӯравӣ Лев Кулишов бо мақсади таҳияи филми Дохунда аз рӯи романи устод Садриддин Айнӣ ба Сталинобод, ҳозира шаҳри Душанбе меояд. филми Дохунда мебоист асари нахустини синамоии садодори тоҷик бошад ва гурӯҳи Кулишов ба он омодагии беандоза зиёд дида ва ҳатто як қисмати филмро сабт намуда буданд. ҳамин вақт ба ногоҳ истеҳсоли филм боздошта шуд. аз ӯ напурсида роҳбарои киностудия ба яке аз
намояндагони баландмақоми ҷумҳурӣ бо талаби ӯ филмро намоиш доданд ва азбаски филм ҳанӯз ба тоҷикӣ тарҷима нашуда буду ва монтажам нашуда буду сару нугаш рӯшан набуд ва нафаҳмиданд ки гап дар сари чӣ меравад ва ин тур карданд ки филм бояд ки истеҳсоли филм бояд ки баста шавад ва ҳамин турам шуд. ҳама кӯшишҳои Кулишов барои идома додани кор барабас буданд. бештар аз ӯ чӣ тавре ки Кулишов дар ёддоштҳои худ навиштааст, шӯру ғавғо дар атрофи филм тавонист ба оқибати фоҷиавӣ бирасонад. дар кишвар оташи хонамонсӯзи гирӯдорҳои сталинӣ аланга мегирифт. дар ҷумҳурии мо ҳам мисли тамоми мамлакат гирӯдорҳо ба як тартибу интизом ва мақсади муайян ба амал меомаданд. зарбаҳои аввал ба сари роҳбарони чӣ собиқу чӣ онвақтаи ҷумҳурӣ фурӯ рехт. Нусратулло Махсум, Абдураҳим Ҳоҷибоев, Абдулло Раҳимбоев, Шириншоҳ Шотемур ҳамчун душмани халқ маҳкум гашта ба қатл расонида шуданд. ба рӯйхати ҳазорон қурбониён коргардони соҳибзавқи филмҳои мустанад Ғуломризо Баҳор низ дохил шуд. сабти филми «Дӯстон боз аз нав вомехӯранди» коргардон Комил Ёрматов соли 1938 ба анҷом расидааст. дар сартосари кишвар намоиш додани он нишонаи муваффақияти бузург ва арзандаи коргардони тоҷик буд. соли 1939 вақте ки дар кинотеатрҳои шаҳри Душанбе аввалин филмҳои овозноки Тоҷикистон «Дӯстон аз нав вомехӯранд» ва «Боғ» пайдо шуд, ман 15-16 сола будам. он солҳо ман дар курси якуми донишкадаи муаллимон таҳсил мекардам. хабари пайдо шудани филмҳои тоҷикиро шунида мо сӯи кинотеатри Комсомол ки дар боғи марказии Душанбе ҷойгир буд штодидем. бо як ҳаяҷони хосе ин филмҳоро тамошо кардем. хусусан филми «Дӯстон аз нав вомехӯранд» ба ман хело маъқул шуда буд, чунки ин филм дар бораи муосирони мо нақд менамуд. бо вуҷуди ин мухолифати Комил Ёрматов бо роҳбарият сокит нагардид ва соли 1941 Ёрматов ба шаҳри Тошканд рафт. То был самый долгий и самый горький день в жизни Родины, всей нашей страны. 22 июня 1941 года. нафаси баъди ҷанг ба синамогарон низ беасар намонд. бештари онҳо дастгоҳҳои филмбардориро бо силоҳ иваз намуда барои дифои ватан дар паҳлӯи ҳазорон ҳамяроқонашон ба ҷанг сафарбар шуданд. С первых дней войны ее грозное эхо катилось на восток, на Урал, в Сибирь, в Среднюю Азию, к нам в Таджикистан. соли 1941 студияи Союздитфилм аз Москав ба Тоҷикистон кӯчонида шуд ва ҳайати эҷоди он ки намояндагони ҳама бахшҳои синамоӣ буданд дар Сталинобод ба фаъолияти пурсамар шурӯъ карданд. омадани устодони синамои пойтахт барои сталинободиҳо воқеаи илҳомбахше буд ва дере нагузашта интишори якҷояи филмҳои кӯтоҳаҷми ҷангиву мудофиавӣ ба роҳ монда шуд. Ряды, части боевых машин. Но все знали, это необходимо фронту. Каждый день, каждый час. Как нужен был тогда грозный, боевой, сатирический смех. И с экрана бравый солдат Швейк смеялся и издевался над самим фюрером. Смотрите,
Кристина, что бы ты сделала с Гитлером, если бы он попался тебе в руки? Я бы его... филмҳои мухорибат дар сокол, савганди темур, саргузашти нави ҷанговари диловар швек бо унвони швек ба ҷанг тайёрӣ мебинад ва ғайра ба экран мебароянд. инчунин киномаҷаллаи тоҷикистони советӣ ки маҳсули ду киностудия буд, мунтазам ба экранҳои ҷумҳурӣ баромада ба бинандагон аз рафти амалиёти ҳарбӣ ва зиндагии ақибгоҳ хабар медод. Памяти нашей. дар солҳои ҷанг филми мустанад як қувваи рӯҳбахше буд. ҳар як шумораи киномаҷаллаҳоро ҷанговарон ва фидокорони ақибгоҳ ҳамчун навиде интизорӣ мекашиданд ва пас аз даҳсолаҳо ин кадрҳои нодир, ин таърихномаи синамоии ватан бароямон пурарзиш гаштанд. Все республики собирали эти подарки. В каждом городе, в каждом дар ин кишлаке, кадрҳо в каждом доме. лаҳзаҳои риққатангези айёми ҷанг акс ёфтанд. мунавваршоҳ шогадоев, раиси шӯрои олии тоҷикистон, дар хати пеши ҷабҳа ба ҷанговарони тоҷик ҳадияҳои хоксоронии ҳамдиёронро месупорад. ҳеҷ як воситаи тасвири бадеҳӣ ин кадрҳои тираи ҳақиқатнигорро иваз карда наметавонад. Отличившихся в боях. Войска Первого Украинского фронта в результате стремительной атаки и умелого обходного маневра танковых соединений овладели городом Житомир. ҷарроҳи ҳозиқ тоҷиев дар хати пеши ҷабҳа дар зери гулӯлаборони фашистон даҳҳо ҷарроҳӣ гузаронда ба ҷанговарони маҷрӯҳ умри дубора бахшидааст. Глубокий тыл. Здесь не рвались бомбы и снаряды. Здесь ярче светило солнце и быстрее заживали раны. Народная артистка Таджикской ССР Рена Галибова. солҳои 1942-1943 студия филмҳои ҳаҷман калонтаре меофарад, ки яке аз онҳо консерти тоҷикӣ буд. филм иборат аз номераҳои консертӣ буда, дар иҷрои устодони барҷастаи санъати тоҷик қисса мекунад. Братья мои, пейте, пейте! Дружба народов закалялась и крепла в боях. филми писари тоҷикистон намоёнтарин филми солҳои ҷанг буд. онро коргардон ронин таҳия намуда, филмбардор ба раминка ба навор гирифтааст. дар филм ҳунарпешаи бузурги тоҷик муҳаммаҷон қосимов бори аввал ҳунарнамоӣ кардааст. вале дар ин тасвирҳо ки рӯи навор омаданд, аз ҳунари актёр дида кадрҳои кинохроника мутаассиртар мебошанд, зеро ин тасвирҳо ба ҳукми таърих даромаданд. наворҳои мустанади айёми ҷанг ки таҳти хатари марг ва гоҳо бо баҳои ҷон ба даст омаданд, шаҳодати ҳаяҷонбахши замон аст. Советские солдаты вышли к границам родной страны. Дети Великой Отечественной. Выдавались им немногие, слишком немногие минуты, когда они и вправду были детьми, играли, смеялись. Но кончался перерыв, и они становились токарями, сверловщиками, фрезеровщиками. Большинству из них еще не исполнилось и 14.
Они уже знали горькие слова похоронок, главы семейств, кормильцы.